дар душанбе кишварҳои узви созмони ҳамкории шанхай таҳияи рӯйхати ягонаи созмонҳои террористиро баррасӣ карданд. дар фурудгоҳи калцовои шаҳри Екатеринбург асали дар бағочи муҳоҷири тоҷикбударо хатарнок донистаанд. 2 нафар дар ноҳияи Зафаробод бар асари заҳролуд шудан бо гази оксиди карбон ба ҳалокат расиданд. дар вилояти Сирдарёи Узбекистон бар асари таркиши автобус 6 нафар ба ҳалокат расида 15 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. сохтори зидди террористии созмони ҳамкории Шанхай тавсия медиҳад, ки рӯйхати ягонаи созмонҳои мамнӯъ барои кишварҳои узв таҳия шавад. дар ин бора Артур Коновалов, муовини раиси сохтори минтақавии зидди террористии созмони ҳамкориҳои Шанхай, дар нишасти 17-уми раисони додгоҳҳои олии созмон дар душанбе изҳор дошт. Коновалов гуфт, сухан дар бораи ба мақсад мувофиқ будани рӯйхати ягонаи созмонҳои террористӣ барои кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай меравад. ёдовар мешавем, ки дар Тоҷикистон 17-умин ҷаласаи раисони додгоҳҳои олии кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай ифтитоҳ ёфт. дар чорабини раисони додгоҳҳои олии Русия, Тоҷикистон, Чин, Қазоқистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон ширкат доранд. ёдовар мешавем, ки аввалин бор дар бораи таҳияи феҳристи созмонҳои террористӣ дар доираи Созмони Паймонии Амнияти Дастаҷамъӣ ва Созмони ҳамкории Шанхай Президенти Тоҷикистон дар гузашта ва ахиран дар оғози соли ҷорӣ изҳор дошта буд. Эмомалӣ Раҳмон аз зарурати чунин феҳрист дар пайи тағйир кардани қудрат дар Афғонистон ва фаъол гардидани созмонҳои террористӣ қайд кард. ёдовар мешавем, ки Сироҷиддин Мухриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, дар суханронияш дар ҷаласаи навбатии шӯрои вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай пешниҳод кардааст, ки дар доираи Созмони ҳамкории Шанхай рӯйхати ягонаи ташкилотҳои террористӣ, ифротӣ ва сепаратистӣ таҳия карда шавад. бештари кӯшиши мақомоти Тоҷикистон аз ташкили феҳристи ягонаи кишварҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай ин ворид кардани Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ба ин феҳрист ва танк кардани фаъолияти он дар хориҷ аст. аммо раҳбарияти ин ҳизб Муҳиддин Кабирӣ чанде пеш ба паём гуфта буд, ки дар кишварҳое ки дасти Тоҷикистон дар онҳо дароз аст, хусусан дар Русия, мо фаъолияти сиёсӣ надорем. дар фурудгоҳи калцовои шаҳри Екатеринбург асари хатарноки Тоҷикистонро нобуд кардаанд. маҳсулоти истеҳсоли хонагӣ, ки воридоти он манъ шудааст, аз ҷониби кормандони идораи Росселхознадзор дар вилояти Свердловск ва гумруки Калцова муайян карда шудааст. ҳангоми тафтиши бағоҷи мусофиронӣ аз Душанбе парвоз карда 7 килову 300 грамм асали худсохт ошкор шудааст. маҳсулоте, ки таҳти назорати байторӣ қарор дорад, бидуни ҳуҷҷатҳои ҳамроҳии байторӣ, иҷозати воридот аз Росселхознадзор, тамғагузорӣ ва бастабандии фабрикавӣ ворид карда шудааст. ба иттилои хадамоти матбуоти идораи Росселхознадзор дар вилояти Свердловск, маҳсулоти эҳтимолан хатарнок мусодира ва нобуд карда шудааст. бояд гуфт, ки қаблан низ дар фурудгоҳи Калцова 3 килограмм асали худсохт нобуд карда шуда буд. маҳсулотро кормандони идораи Росселхознадзор дар вилояти Свердловск ва гумруки Калцова ҳангоми тафтиши бағоҷи мусофиронӣ аз Тоҷикистон ворид шуда ошкор кардаанд. 2 нафар дар ноҳияи Зафаробод бар асари заҳролуд шудан бо гази оксиди карбон ба ҳалокат расидаву 1 нафар дар ҳоли беҳушӣ ба бемористон интиқол дода шудааст. бино ба гузориши навбатдори раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар системаи қубурҳои интиқоли оби ташнобҳо садама рух додааст ва ин 3 нафар барои бартараф намудани паёмадҳои он вориди чоҳ шудаанд. манбаъ мегӯяд, ки ба муҷарради ворид шудан ҳар се шадидан аз партоби гази оксиди карбон заҳролуд шудаанд. 2 нафар дар ҷои ҳодиса ҳалок шуда, 1 нафари дигар дар ҳоли беҳушӣ аз чоҳ берун оварда шуда ба беморхона интиқол дода шудааст. сабаби ҳодиса дақиқ нест. эҳтимол меравад, ки ин 3 корманд бе либоси махсус ва омодагии қаблӣ ва риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ба ин фоҷиа рӯбарӯ шуда бошанд. гуфта мешавад, ки яке аз ҳалокшудагон 38 сола ва дуюми 46 сола будааст. сеюми айни замон дар бемористон бистарист ва табибон ҳоли ӯро вазнин арзёбӣ мекунанд. дар вилояти Сирдарёи Ӯзбекистон бар асари таркиши автобусе, ки бо газ фаъолият мекард, 6 нафар ба ҳалокат расида,
15 نفر دیگر جراحت برداشتند. در این باره خبرگزاری پاتروبنا با تکیه به کمیته حالتهای فوق‌العاده ازبکستان خبر می‌دهد. در خبر گفته شده است که در ناحیه اکالتینی ولایت سردریا سنه 18 آگوست اتوبوس تمغه‌ای ایسوزو که پس از خرید سوزشواری از نقطه فروش سوزشواری گاز به حرکت برآمده بود ترکید. در نتیجه ترک 6 نفر در جای حادثه به هلاکت رسیده 15 نفر با جراحت‌های گوناگون در بیمارستان بستری کرده شدند. تحقیق حادثه از جانب هیئت کارمندان کمیته حالت‌های فوق‌العاده ازبکستان ادامه دارد.